Бинандагони азиз, ассалому алайкум. Инак барномаи навбатии худро оғоз мекунем ва хотиррасон мекунем, ки Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо телевизиони Ҷаҳоноро тасмим гирифт, ки силсилаи барномаҳоро таҳти унвони Пешвои миллат ва фардои Тоҷикистон таҳия созад ва манзури шумо гардонад. Дӯстони азиз, ҳадаф аз ин барнома он аст, ки мо мехоҳем тавассути ин барнома бо иштироки олимон, муҳаққиқон, мутахассисон, муаррихони маъруф барномаҳо омода созем ва пиромуни зиндагии Пешвои миллат, сарвари мамлакат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам ҷаноби олӣ барои шумо маълумотҳои мушаххас ва маълумотҳои мусаннад дода бошем. Дӯстони азиз, имрӯз мо дар барномаи аввали Пешвои миллат ва фардои Тоҷикистон меҳмони нахустини худро хайрмақдам гуфтем, ки эшон ректори Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон, доктори илмҳои таърих, профессор Ҷамшед Ҳабибуллоевич Ҷӯрабоев мебошанд. Ман шуморо ба барномаи имрӯза хайрмақдам мегӯям ва ин ташаббусе, ки бо аз ҷониби донишгоҳи шумо сурат гирифт ва минбаъд бинандагон метавонанд як барномаи хуберо таҳти унвони Пешвои миллат ва фардои Тоҷикистон тамошо кунанд, чӣ ҳадафро молик аст, чӣ хел ҳадаф дорад ва аз ин барнома донишгоҳи шумо, устодони донишгоҳи шумо, шахсан шумо чӣ мехоҳед? Ташаккури зиёд. Пеш аз ҳама бояд қайд намоям, ки умуман 4 сол ин ҷониб аст, ки дар назди донишгоҳ маркази таҳлили иттилоот фаъолият мебарад ва яке аз самтҳои ин марказ ин ба роҳ мондани фаъолияти иттилоотӣ маҳсуб мебарад ва тавассути ин фаъолияти иттилоотӣ мунтазам доир ба афкори илмӣ, афкори доир ба фаъолияти тарбиявӣ илмии донишгоҳ мунтазам барномаҳои телевизионӣ пахш карда мешаванд ва ин фаъолият ҳамчунин тариқи рӯзномаҳо, маҷаллаҳо ба роҳ монда шудааст ва тӯли солҳои охир тариқи ҳамин телевизиони назди донишгоҳ, тариқи фаъолияти марказ якчанд барномаҳои донишгоҳ пахш карда мешаванд, аз ҷумла барномаи Кошонаи маърифат, ки барномаи таҳлилӣ, маърифатӣ ва тарбиявӣ маҳсуб меёбад ва ҳамчунин барномаи иттилоотӣ Набзи донишгоҳ. Ва тасмим гирифтем, ки боз як силсилаи барномаҳо, таҳияи силсилаи барномаҳо дар мавзӯи Пешвои миллат ва фардои Тоҷикистон ба роҳ монда шавад ва мақсади асосӣ аз таҳияи ин силсила барнома албатта пеш аз ҳама ифодаи мавқеи фаъоли гражданӣ, яъне шаҳрвандӣ ва сиёсии ҷомеаи меҳнатии Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. Дар шароити имрӯзаи ҳам таҳаввулоти ҷаҳонӣ ва ҳам дигаргуниҳои мусбӣ дар тамоми ҷабҳаҳои ҷодаҳои ҳаёти ҷамъиятӣ ҳар як шахс, шахсият аз ҷумла зиёӣ ва донишҷӯ бояд нисбати падидаҳои имрӯза, нисбати падидаҳои мусбии имрӯза ва сиёсати созандаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, хоса Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бояд мавқеи фаъоли сиёсӣ ва шаҳрвандии худро ифода кунад. Ва дигар донишгоҳ, яке аз рисолати донишгоҳ ин ба роҳ мондани тадқиқотҳои илмӣ, омӯзиши илмии ин ё он падидаи ҷамъиятӣ мебошад ва фикр мекунам, ки тариқи телевизион низ ҳамин афкори илмии олимони донишгоҳ доир ба хусусиятҳои раванди сиёсии ҷомеа низ ироа меёбад ва тариқи телевизион имрӯз олимони мо доир ба тадқиқотҳои худ вобаста ба фаъолияти созандаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мин ҷумла Пешвои миллат, яъне натиҷаҳои тадқиқоти худро иброз медоранд ва фикр мекунам минбари хеле хуб барои оммавигардонии натиҷаҳои ҳамин илмӣ маҳсуб меёбад. Дигар яке аз самтҳои муҳими фаъолияти донишгоҳ ин на танҳо ба роҳ мондани фаъолияти таълимӣ, илмӣ, тарбиявӣ, балки ба роҳ мондани фаъолияти тарғиботӣ, ташвиқотӣ маҳсуб меёбад. Ва яке аз мақсадҳо аз ба роҳ мондани ҳам фаъолияти телевизион ва аз ҷумла барномаҳои мухталиф ва яке аз мо фикр мекунам барномаи асосии ин силсила барномаи Пешвои миллат ва фардои Тоҷикистон, ин албатта рушд додани афкори ҷамъиятӣ доир ба дастовардҳои беназири Тоҷикистон дар давраи истиқлолият маҳсуб меёбад. Ва дигар ин ки имрӯз мо тамоми дастовардҳои Тоҷикистон, тамоми падидаҳои мусбӣ дар ҷомеа, ҳамаи ин пешравиҳо, ҳамаи ин гӯем пешравиҳои мусбӣ пеш аз ҳама имрӯз бо андеша, гуфтор ва фаъолияти созандаи Пешвои миллат робитаи ногусастанӣ дорад. Ва бинобар ин таҳияи ин силсила барнома тақозои замон, талаботи замон ва дар хури манфиати аҳли зиёи Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон мебошад. Ташаккури бисёр. Хуб, бисёре аз бинандагоне ки пайваста барномаҳои телевизионии Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистонро тамошо мекунанд, огоҳ ҳастанд, ки воқеан дар ин донишгоҳ воқеаҳои сурурангез, воқеаҳои хуби рух медиҳанд, аз ҷумла вохӯриву шабнишиниву